Зери парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон низом, таваҷҷӯҳ, бача. Дар ин ҷашни бошукӯҳи таърихии сиюмин солгарди истиқлоли давлатӣ нахуст бо амри фармондеҳи парад ва таҳти навои оркестри ҳарбӣ нафасӣ ба майдони баргузории чорабинӣ парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шуд. Парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қувваҳои мусаллаҳ мақоми хос дорад. Оғози тамоми чорабиниҳои сиёсию фарҳангӣ дар артиши миллӣ чун оини доимии низомиён бо ворид намудани парчами давлатӣ ва бо гузаронидани он аз назди ҳайати шахсӣ шурӯъ мегардад. Агарчи Тоҷикистон ва артиши миллии он бисёр ҷавонанд, лек анъанаҳои давлатдорӣ ва сипоҳдории мардуми тоҷик таърихи чандин ҳазорсоларо дорост. Рӯҳи шикастнопазири миллӣ дар масири таърих ниёгони имрӯзаҳои моро ҳамеша ҳамроҳ аст. Мардуми тоҷик ҳанӯз аз замонҳои пеш ба парчам чун рамзи давлатдорӣ ва муқаддасоти миллӣ арҷгузорӣ намуда, онро байрақ, ливо, дарахт ва парчам ном мебаранд. Имрӯз низ парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро хизматчиёни ҳарбиро пейпароли фахрӣ чун рамзи муқаддас аз назди иштирокчиёни паради ҳарбӣ гузаронида дар сафи пеши дастаҳо қарор медиҳанд. Озод! Парад! Низом! Таваҷҷӯҳ ба байн! Муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ, ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва захираҳои сафарбарӣ барои гузашти паради ҳарбӣ ба муносибати ҷашни 31 солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон саф оростанд. Вазири мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал полковник Шерали Мирзо. Салом, рафиқон! Шуморо ба муносибати ҷашни сеюмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик мегӯям. Озод! Муҳтарам генералҳо ва афсарону сарбозон, имрӯзҳо хурду бузурги Тоҷикистони маҳбуби мо дар остонаи ҷашни бузурги миллиамон сиюмин солгарди истиқлолу озодии ватан қарор доранд. Чорабиниҳои расмии ин ҷашни муқаддас имрӯз бо расми гузашти хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, ҳайати шахсии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва афсарону сарбозони захираҳои сафарбарӣ, яъне муҳофизони истиқлоли ватан, марзу буми давлати соҳибихтиёр ва ҳомиёни қонунияту тартибот оғоз мешавад. Ба ифтихори ин санаи мубораку сарнавишсоз тамоми ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ Ва ҳар яки шуморо, ки ҳоло дар ин майдон саф оростаед, самимона табрик мегӯям. Ҳарчанд ки мардуми мо баъди расидан ба ин рӯзи босаодат, яъне истиқлолу озодӣ, ба имтиҳони бисёр сахту сангини таърих, ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ рӯбарӯ гардиданд, вале ба шарофати хиради азалии худ ба аҳли башар исбот намуданд, ки метавонанд таҳти парчами истиқлол ва соҳибихтиёрии миллӣ сарҷамъ гардида, давлати худро соҳибӣ намоянд ва ватани хешро бо заҳмати содиқона ободу зебо гардонанд. Дар роҳи барқарорсозии сохти инсонӣ, таъмини сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ, хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар нақши барҷастаи таърихиро иҷро карданд. Ба хотири таъмин намудани сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва зиндагии осудаи сокинони кишвар, садҳо нафар афсарону сарбозони шуҷои мо ҷони худро қурбон карданд, ки мо дар ин лаҳзаҳои ботантана ва ҳамеша номи нек ва хотираи онҳоро гиромӣ медорем. Мо бо хизмати софдилона ва ватандӯстонаи низомиёни кишвар, яъне фарзандони далеру ҷасур ва ғаюру шуҷои миллат ифтихор мекунем. Бовар дорам, ки онҳо қарзи фарзандӣ, вазифаи шаҳрвандӣ ва рисолати ҷавонмардии худро дар назди миллат, ватан ва давлат минбаъд низ содиқона ба ҷо меоранд. Зеро мардум ва давлати Тоҷикистон дар симои ҳар як хизматчии ҳарбӣ ва ҳар як корманди мақомоти ҳуқуқ ҳомии зиндагии осуда, муҳофизи амният, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва ҳимоягари манфиатҳои миллию давлатиро мебинанд. Эътимоду умеди мардум ҳар яки шумо фарзандони содиқи ватанро водор месозад, ки ҳамеша ҳушёр бошед, зиракии сиёсиро аз даст надиҳед, сатҳи касбият ва омодагии ҷангии худро мунтазам баланд бардоред, намунаи риояи қонунияту тартибот ва интизоми ҳарбӣ бошед. Зеро қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумлаи шоҳсутунҳои кохи муҳташами истиқлолу озодии ватан, кафолати зиндагии ороми мардум ва рушди муназзаму устувори давлати тоҷикон мебошад. Давлат ва ҳукумати мамлакат барои талаботи рӯз ва вазъи мураккаби ҷаҳони муосир мутобиқ гардонидани сатҳи омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ ва баланд бардоштани иқтидори мудофиавии мамлакат ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ карда, бо ин мақсад аз тамоми захираву имкониятҳо истифода мекунанд. Дар ин раванд боз ҳам беҳтар таъмин намудани ҷузъу томҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо техникаву таҷҳизоти ҳозиразамон, силоҳу муҳиммоти ҷангӣ ва дастгирии молиявию иҷтимоии хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷумлаи масъалаҳои муҳимтарине мебошанд, ки мо ба ҳалли онҳо эътибори аввалин дараҷа ва доимӣ медиҳем. Вақтҳои охир вазъи минтақа ва ҷаҳон вобаста ба вусъат пайдо кардани фаъолияти ҳаракату созмонҳои террористӣ, экстремистӣ ва радикалӣ, низоъҳои динию мазҳабӣ, қочоқи маводи мухаддир, силоҳ, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ боиси ташвишу нигаронии ҷиддии сокинони сайёра, аз ҷумла мардуми мо гардидааст. Тибқи таҳлилу пешгӯиҳо, чунин вазъият дар минтақаву кишварҳои алоҳидаи дунё дар оянда идома пайдо мекунад ва ҳатто шиддати бештар касб менамояд. Дар чунин шароит роҳбарони қувваҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хусусан қушунҳои сарҳадиро зарур аст, ки ҷиҳати таъмини ҳифзи сарҳади давлатӣ, Амнияти ҷомеа ва давлат, ҳимояи зиндагии орому осудаи мардум ва дар сатҳи баланд нигоҳ доштани омодабошии ҷангии зурдутомҳо тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. Бо итминони комил изҳор менамоям, ки афсарону сарбозони шуҷои мо минбаъд низ ба савганди ҳарбии худ давлат, ватан ва миллат содиқ монда, вазифаҳои дар назди онҳо гузошта шуда, яъне ҳифзи марзу буми давлати соҳибихтиёри тоҷикон, истиқлолу озодии ватан ва зиндагии орому осудаи халқи Тоҷикистонро бо сарбаландӣ, ҳисси баланди миллӣ ва эҳсоси гарми ватандӯстӣ иҷро менамоянд. Бори дигар тамоми хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, кулли кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат ва афсарону сарбозони захираҳои сафарбариро ба ифтихори ҷашни муқаддасу бузурги миллӣ, 30-умин солгарди истиқлоли давлати Тоҷикистони маҳбубамон самимона табрик гуфта, ба ҳар яки онҳо саломатӣ, рӯҳи қавӣ ва иродаи матин орзу менамоям. Ҷовидону поянда бод истиқлоли давлатии Тоҷикистон. Шараф ба қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистони озоду соҳибистиқлол. Ба сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шараф! Парад! Низом! По марши тантанаи! Мувофиқи рото дар як масофаи муайян ротаи аввал рост, дигарон ба рост. Кар! Таваҷҷӯҳ ба рост! Бо қадам! Марш! Таҳти созу навои оркестри ҳарбии нафасӣ ва зери роҳбаладии парчамбардорони ротаи қаравули фахрӣ нахуст ба майдон низомиёни ҷавону наврас ё худ шунавандагони литсеи ҳарбӣ ворид шуданд. Довталабон ба литсеи ҳарбӣ дар синни 15-солагӣ шомил шуда, онҳо баъди хатми ин муассисаи миёнаи таълимии ҳарбӣ барои идомаи таҳсил ба донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа ва омӯзишгоҳҳои олии ҳарбии кишварҳои ба мо ҳампаймон фиристода мешаванд. Тарбиятгирандагони литсеи ҳарбӣ ҳамчун афсарони оянда баҳри рушду камоли минбаъдаи қувваҳои мусаллаҳи давлати соҳибистиқлоламон заминаи устувор мегузоранд. Бо қадамҳои сафӣ дар маркази майдон афсарону сарбозони Гвардияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадам мезананд. Гвардияи миллӣ воҳиди мустақили ҳарбии таъиноти махсус буда, вазифаҳои муҳими давлатиро ба зимма дорад ва дар системаи ягонаи амният ва дифоъ аз кишвар омодагии баланди ҷангиро доро мебошад. Ин сохтори таркибии қувваҳои мусаллаҳ бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи январи соли 2004 дар заминаи Горди президентӣ таъсис ёфтааст. Горди миллӣ чеҳраи ҳомиёни ватан, Горди миллӣ қудрати бозувони ватан, Горди миллӣ посбони сарони ватан, Горди миллӣ ибрати сафкашони ватан. Бо дили пур зи меҳру вафои ватан, шӯъла борад зи чашмаш сафои ватан. Дар дирафшаш зафар, дар қудумаш ҳунар, ӯ қадам мезанад дар дифои ватан. Дар ин паради ҳарбӣ ҳайати шахсии Гвардияи миллиро батальони қаравули фахрӣ, ҳайати фармондиҳии афсарон, ҷузъу таомҳои таъиноти махсус ва сарбозони қисму воҳидҳои низомии он ташкил медиҳанд. Хизматчиёни ҳарбии Гвардияи миллӣ барои пойдории сулҳу субот дар Тоҷикистони азиз корнамоиҳои зиёд нишон дода, ҳайати шахсии он дар ҳифзи ҳама музаффариятҳои истиқлоли давлатӣ доимо омодаанд. Ҳоло ба майдон як гурӯҳ собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ ворид шуданд. Ҳанӯз аз рӯзҳои нахустини касб намудани истиқлоли давлатӣ собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ дар ҳайати сохторҳои қудратии кишвар барои ҳимояи манфиатҳои миллии Тоҷикистони маҳбуб хизматҳои бесобиқа намуданд ва имрӯз низ онҳо дар як саф бо муҳофизони ватан барои рушду камоли минбаъдаи артиши миллӣ ва дар роҳи баландбардоштани иқтидори мудофиавии кишвар қадамҳои устувор мегузоранд. Инак занону бонувони қувваҳои мусаллаҳи кишвар, сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат пайи ҳам дар маркази майдон қадам мезананд. Боиси хушнудию сарфарозист, ки имрӯз зан ва модари тоҷик дар баробари муҳофизи ватан будан ҳамзамон родмардони ҳақиқиро ба дунё оварда, онҳоро дар рӯҳияи ору номуси ҷавонмардӣ ба камол мерасонанд. Дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Тоҷикистон ба масъалаи баланд бардоштани мақоми занону бонувон дар ҳаёти ҷомеа диққати ҷиддӣ дода мешавад. Дар зарфи 30 соли истиқлоли давлатӣ Занону бонувон ва модарони тоҷик на танҳо дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмати софдилонаву содиқона менамоянд, балки онҳо дар тамоми бахшу соҳаҳои ҷомеаи имрӯза кору фаъолият намуда, мақому манзалати хосаро соҳиб гардиданд. Давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, алалхусус сарвари ғамхори тоҷикон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, занону бонувони мамлакатро ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд ва барои беҳдошти вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ ва зисту зиндагонии шоистаи онҳо дар мамлакат тамоми тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамоянд. Боиси ифтихору сарфарозист, ки занону бонувон ва модарони тоҷик имрӯз дар қатори мардон баҳри баланд бардоштани қудрати дифоии кишвар, рушду нумӯи қувваҳои мусаллаҳ ва дар таълиму тарбияи сарбозони ҷавон азми қавӣ ва рисолати беназир доранд. Қасам ба номи модару ба миллатам, қасам ба номи сарвару ба давлатам, қасам ба қатраҳои хуни пайкарам, қасам ба ҳар муқаддасоти кишварам. Кунем лозим оядо нисор ҷону тан барои ҳифзи марзу буми ин ватан. Қасам, қасам ба парчаму нишони ту, қасам ба мағзрезаҳои нони ту, қасам ба азми халқи сулҳпарварам, қасам ба сарзамини ваҳдатоварам. Ба нақди ҷон қасам ба ӯ вафо кунем, вуҷуди худ ба ҳастиаш дифоъ кунем. Инак дар майдон афсарону сарбозони қисму воҳидҳои низомии қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳ қадам мезананд. Раёсати қушунҳои хушкигард дар тобеияти Вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ ҳамчун органи роҳбарикунандаи ин навъи қувваҳои мусаллаҳ соли 1997 таъсис ёфт, вале аксари қисмҳои низомие, ки дар ҳайати он фаъолият мекунанд, ҳанӯз аз рӯзҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ бунёд ёфта, маҳаки асосии артиши миллии Тоҷикистонро ташкил доданд. Қушунҳои хушкигард аз сершумортарин нави қувваҳои мусаллаҳ ба ҳисоб рафта, 70% шумораи умумии артиши миллии Тоҷикистонро ташкил медиҳанд ва дар ҳайати он ҷузъу томҳои пиёданизом, савораи тирандоз ва нерӯҳои пурқудрату муосири танкию артиллерӣ фаъолият менамоянд. Ин нерӯи аз ҳар лиҳоз мусаллаҳу муҷаҳҳази артиши миллӣ бо омодабошии баланди ҷангӣ дар ҳимояи ҳама дастовардҳои беназири истиқлоли миллӣ саҳми босазо дорад ва дар самти тақвият бахшидани иқтидори мудофиавии кишвари азизамон нақши калон мебозад. Сарбозаму сарбозам, шоҳинаму шаҳбозам, ҳомии ватандорам, дар ҳифзи ӯ сарбозам. Сарбозаму сарбозам, танкисту тирандозам, парчаму нишон дорам, бо кишвари худ нозам. Сарбозаму сарбозам, мири шабу дар тозам, марзу буми кишварро пайваста нигаҳ созам. Сарбозаму сарбозам, як ҳомии ҷонбозам, дар ҳифзи ватан модар ин сар фидо созам. Ҳоло дар майдон афсарону сарбозони қӯшунҳои зудамали қувваҳои мусаллаҳ қадам мезананд. Қӯшунҳои зудамал бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи сентябри соли 2003 дар доираи навсозии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ бе зиёд намудани шумораи умумии артиши миллии Тоҷикистон сурат гирифт. Ба ҳайати он бригадаи ҳамлаовари десантии зарбавӣ, батальони сулҳҷӯёна, тирандозони кӯҳӣ, ҳизбҳои низомии таъиноти махсус ва як қатор ҷузъу томҳои дигар шомил гаштанд. Ҳайати шахсии қӯшунҳои зудамал аз рӯи барномаи тақвият додашудаи омодагии ҷангӣ таълиму тарбият дода мешаванд. Қӯшунҳои зудамал дар ҳайати созмонҳои бонуфузи ҷомеаи ҷаҳонӣ як қатор ӯҳдадориҳои байналмилалиро доро буда, бо нерӯҳои мусаллаҳи кишварҳои ба мо ҳампаймон пайваста машқҳои муштараки васеи низомӣ доир менамоянд ва дар сурати таҳдиди ҳама гуна хатар нерӯҳои он барои амнияти Тоҷикистони азиз ва нигоҳ доштани фазои сулҳу суботи давлати азизамон ҳамеша дар сафи аввали мубориза қарор мегиранд. Чист истиқлолият? Сарбаландиву сарафрозӣ ба ҷон, қадри худ бишнохтан то ҷовидон. Қасри бунёди саодатмандӣ аст, нахли ширин меваи пайвандӣ аст. Инак бо қадамҳои сафӣ афсарону сарбозони қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳ дар майдон қадам мезананд. Ин ду нави қӯшун бо назардошти ҳадафу вазифаҳои ягона соли 2005 муттаҳид гардонида шуданд. Дар айни замон қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ бо муосиртарин техникаву лавозимоти ҳарбӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, ҳайати шахсии он бо омодагии баланди ҷангӣ аз замин фазои ҷумҳуриро назорат ва аз фазо сарҳадоти заминии Тоҷикистони азизро муҳофизат мекунанд. Чист истиқлолият? Дар сари минбар сари нанг асту ном, гул шамидан аз гулистони мақом, бошад аз аҷдоди сомонӣ паём, ки ҳамин донед умри бардавом. Инак кормандони милитсияи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази майдони баргузории ин чорабинӣ қадам мезананд. Кормандони милитсия ҳанӯз аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолии Тоҷикистони азиз чун сипари боэътимоди тартиботи ҷамъиятӣ дар мубориза алайҳи ҳама гуна зуҳуроти номатлуб ва баҳри мӯътадил нигоҳ доштани вазъияти дохилии мамлакат нақши калидӣ мебозанд. Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт низ иштирокчиёни фаъоли парадҳои ҳарбиянд. Ҳайати шахсии ин раёсат фаъолияти фаврии хизматии худро бо мақсади таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирӣ намудани ҷинояткорӣ дар фурудгоҳ ва роҳи оҳан ба роҳ монда, дар ҳифзи бехатарии мусофирон ва ё сайёҳони хориҷӣ саҳми намоён доранд. Дар маркази майдон курсантони Академияи Вазорати корҳои дохилӣ қадам мезананд. Ин академия моҳи декабри соли 2000 дар заминаи мактаби олии Вазорати корҳои дохилӣ ташкил ёфта. Он дорои 6 факултет ва 23 кафедра мебошад ва аз рӯи 7 ихтисос мутахассисони варзидаи соҳа омода менамояд. Айни ҳол беш аз 80% ҳайати роҳбарикунандаи мақомоти корҳои дохилиро маҳз хатмкунандагони ин мактаби олӣ ташкил медиҳанд. Ҳоло дар майдон хадамоти давлатии муҳофизаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадам мезананд. Ин хадамот яке аз ҷузъҳои таркибии мақомоти корҳои дохилӣ ба шумор рафта, муҳофизати муҳимтарин бинову муассисаҳои давлативу ҷамъиятӣ, манзилҳои истиқоматӣ ва иншоотҳои дорои аҳамияти ҳаётан муҳимро бар дӯш дорад. Дар майдон хизматчиёни ҳарбии қушунҳои Вазорати корҳои дохилӣ қадам мезананд. Қушунҳои дохилӣ яке аз шохаҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ буда, афсарону сарбозони он баҳри пойдорӣ ва оромию субот дар дохили кишвар, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини амният ва безараргардонии гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ вазифаҳои мушаххасро бар уҳда доранд. Қушунҳои дохилии мамлакат дар баробари дигар сохторҳои низомии кишвар дар роҳи баланд бардоштани иқтидори мудофиавии давлати соҳиби истиқлоламон азми қавӣ ва нерӯи шикастнопазир доранд. Мекунам шукронаи ҳастии раҳмонии ту, кишвари хуршедии ман нур дар рангам туӣ. Месароям, меситоям ман туро бо хуни дил. Эй ватан, эй Тоҷикистон, созу оҳангам туӣ. Тоҷикистон, ори ман, номуси ман, нангам туӣ. Сарнавишти пок дар пешонаи сангам туӣ. Тоҷикистон хонадони бахти ман, эй тахти ман, ҳафт гардун, ҳафт ахтар, ҳафт аврангам туӣ. Ҳоло дар майдон кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилӣ қадам мезананд. Ҳайати шахсии ин хадамот дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат дар самти наҷоти ҳаёти одамон, молу амволи онҳо аз оташ, пешгирӣ намудани бинову иншооти гуногун, манзили зисти шаҳрвандон ва ҳазорҳо ҳолатҳои дигари пешгирӣ аз сӯхтор корҳои зиёди судмандро амалӣ менамоянд ва дар самти фаъолияти соҳавӣ доимо маҳорату малакаи баланд нишон медиҳанд. Ҳоло дар майдон як гурӯҳи ҷавонони фаъоли авангард қадам мезананд. Ин гурӯҳи ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, садоқату самимият ба давлату миллат ва эътимоду боварӣ ба фардои дурахшони ин сарзамини аҷдодӣ дар ҳамоҳангӣ бо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ҳамкорӣ зиш дошта, чун ҷавонони фаъоли кишвар дар ҳама чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона менамоянд. Дар пайи ҷавонони авангард инчунин шӯъбаҳои раёсати Вазорати корҳои дохилии ҳудуди шаҳри Душанбе низ дар ин парад тантанавор қадам мезананд. Инак бо қадамҳои мутантан раёсаи воҳидҳои таъиноти махсуси милитсияи Вазорати корҳои дохилии мамлакат дар майдон қадам мезананд. Ин ҷузъи таъиноти махсус масъулияти бисёр вазнин ва аз дигар ҷониб хеле хатарнокро бар уҳда дошта, ҳайати шахсии он қариб дар тамоми амалиётҳои безараргардонии афроди ҷиноятпеша ширкати фаъолона мекунанд ва ҳама супоришҳои ба зимма доштаро сари вақт ва дар сатҳи баланд иҷро менамоянд. Ҳоло дар майдон курсантони коллеҷи милитсия қадам мезананд. Коллеҷи милитсия соли 2014 бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Кӯлоб барои тайёр намудани мутахассисони мақомоти корҳои дохилӣ таъсис дода шуд, ки ба он дар баробари дигар шаҳрвандон инчунин ятимону бепарасторон ва фарзандони кормандони ҳифзи ҳуқуқ, ки ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ фавтидаанд, ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Айни ҳол дар майдон хизматчиёни ҳарбии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадам мезананд. Дар ин паради ҳарбӣ ҳайати шахсии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистонро кормандони дастгоҳи марказии ин кумита, раёсату шӯъбаҳои тобеи он, донишҷӯёни академияи ин ниҳоди қудратӣ, воҳидҳои таъиноти махсус, комендантӣ, ротаҳои махсус гардонидашуда ва дигар ҷузъутомҳои тобеи он ташкил медиҳанд. Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон қисми таркибии системаи таъмини амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон буда, ҳайати шахсии он дар доираи уҳдадориҳои хизматӣ, бехатарии ҷамъият, амнияти шахс ва давлатро аз таҳдиди хатарҳои дохилӣ ва берунӣ таъмин менамояд. Хизматчиёни ҳарбии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама ҳолат омодагии хуби ҳарбӣ дошта, ҳайати шахсии он барои амалиётҳои муҳим ва махсусан муҳим сафарбар карда мешаванд ва ҳама вазифаву ӯҳдадориҳои пурмасъули хизматиро сари вақт ва дар сатҳи баланд иҷро менамоянд. Офарин бар халқи тоҷик, пешво дорад кунун, пешвое бо дили халқ ошно дорад кунун. Аз миёни обу оташ бо сари боло гузашт, пешвои мардуми дард ошно дорад кунун. Пешво омад ба миллат, халқи тоҷик шуд баланд, дар миёни халқи олам ҷойгоҳаш мустаманд. Минбари олам шунида ҳар таманнои варо, ҳар таманнояш кушода дардҳоро банд банд. Инак ба майдон афсарону сарбозони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кумитаи имдоду наҷот буда, вазифаҳои аввалин дараҷаи он пешгирию огоҳкунии мардум аз офатҳои табиию техногенӣ, расонидани кӯмаки амалӣ ба аҳолии осебдида ва бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда мебошад. Тоҷикистон, обу хокам, обу хоки поки туст. Ту маро ҳам ҷои ҷон, ҳам ҷои дил, ҳам ҷои чашм. Ман қадам чун мениҳам, дар зери поям хоки туст. Гарди хокатро табаррук мениҳам болои чашм. Ҳоло ба майдон муҳассилини кафедраи ҳарбии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ворид шуданд. Дар баробари дастаҳои кафедраи ҳарбии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамзамон дар ин паради ҳарбӣ устодону донишандӯзони Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон низ ширкати фаъолона менамоянд. Дар кафедраи ҳарбии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз рӯи 5 ихтисоси низомӣ, аз ҷумла командири взводи савораи тирандоз дар мошинҳои зиреҳпӯш, муовинони командири рота оид ба корҳои сиёсӣ тарбиявӣ, командирони взводи радиоалоқа, командирони взводи муҳофизатӣ кимиёвӣ ва ба ҳайси тарҷумонҳои ҳарбӣ афсарони эҳтиётӣ омода менамоянд. Имрӯз дар кафедраи ҳарбӣ ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани сатҳу сифати таълиму тарбияи донишҷӯён тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Хатмкунандагони кафедраи ҳарбӣ баъди пурра ба итмом расонидани барномаҳои таълимӣ ӯҳдадоранд, ки хизмати ҳатмии ҳарбиро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 12 моҳ адо намоянд ва баъди адои хизмати ҳатмии аскарӣ онҳо бо рутбаи ҳарбии лейтенанти хурди эҳтиётӣ сарфароз гардонида мешаванд. Айни ҳол дар кафедраи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон наздики 30 000 нафар донишҷӯ таҳсили илми низомӣ менамоянд. Яке аз дастовардҳои асосӣ ва бузурги ҷавонон дар замони истиқлоли давлатӣ ин таваҷҷӯҳи падаронаи пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба насли созандаи кишвар ба ҳисоб меравад. Беҳикмат ҳам нест, ки насли ҷавони кишвар сарвари давлатро пешвои ҷавонпарвар унвон мекунанд ва Ҷумҳурии Тоҷикистон дар миёни мамлакатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил нахустин кишварест, ки қонун дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавононро қабул намудааст. Ҷавононанд ҳам меъмору ҳам наққоши оянда, Сазоворанд бар имрӯзу бар фардои оянда. Ба илму бо амал дар зиндагонӣ оқилу доно, фидокоранд дар ободии ин мулки поянда. Шарафманданд бо донишу бо рафтори арзанда, тавоноянд бо кирдору бо пиндори арзанда. Сухангӯю сухандонанд дар толору маҳфилҳо, ба минбарҳо сухандонанд бо гуфтори арзанда. Ҳоло ба майдон муҳассилини кафедраи ҳарбии Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ворид шуданд. Ҳайати дастаи ин кафедраи ҳарбиро дар ин паради ҳарбӣ донишандӯзони Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон, Донишкадаи молия ва иқтисод ва Донишгоҳи технологии Тоҷикистон ҳамоҳангӣ менамоянд. Кафедраи ҳарбии Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон аз рӯи 4 сикл амал намуда, дар марҳилаи хотимавӣ ҷамъомаду машғулиятҳои тайёрии ҳарбӣ ва таълимии донишҷӯёни он дар қисмҳои низомии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва пойгоҳҳои кафедраи ҳарбӣ назди муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ба таври назариявию амалӣ гузаронида мешаванд. Кафедраи ҳарбии Донишгоҳи тарбияи Тоҷикистон афсарони эҳтиётиро аз рӯи ихтисоси командирони взводи савораи тирандоз дар мошини зиреҳпӯши ҷангӣ ва сардорони омодагии ҷисмониро баҳри ташкили таълимоти дифоии ҳарбӣ тайёр менамоянд. Айни ҳол дар кафедраи ҳарбии Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон зиёда аз 4000 нафар донишҷӯён таҳсили илми ҳарбӣ мекунанд. Албатта, ташкили кафедраҳои ҳарбӣ дар назди муассисаҳои таҳсилоти олии касбии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад, ки ҷавонони кишвар дар баробари аз бар намудани ихтисосҳои гуногун, инчунин аз омӯзиши фанҳои дақиқи низомӣ, истифодаи силоҳу муҳимоти ҳозиразамони ҷангӣ ва умуман аз улуми ҳарбу зарб бархурдор гарданд ва ҳангоми хизмати ҳатмии ҳарбӣ донишу малакаи андӯхтаи хешро дар қисмҳои низомӣ боз ҳам сайқал диҳанд. Ҷавонон бин муқаддас ин ватанро ҳамчу ҷон донанд, шукуфоию рушди мулк аз илму адаб хонанд. Хуруфотию ифрофӣ бувад оини бегона, агар бинанд гумроҳе зи роҳи бад бигардонанд. Ҷавониро далерӣ, зиракию нанг мезебад, ирода рӯҳи солим бозуи чун санд мезебад, ҷасурию фидокорӣ чун пешоҳанг мезебад, худафрӯзӣ ба роҳи донишу фарҳанг мезебад. Дар давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақому мавқеи ҷавонон дар ҷомеа ба маротиб баланд гардида, ҷалби бештари онҳо ба корҳои ҷамъиятиву идоракунӣ саҳми ин қишри фаъоли ҷамъиятро дар пешрафту ободии мамлакат бештар намуд. Ин аст, ки аз рӯзҳои нахустини истиқлоли давлатӣ ҷавонони мамлакат дар рушди тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар хизмати содиқона намудан дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, ҳифзи сарҳади давлатӣ, суботу оромӣ ва ҳаёти осоиштаи мардуми Тоҷикистон саҳми бисёр арзишманд гузоштанд. Ҳоло муҳассилини кафедраи ҳарбии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар ҳамоҳангӣ бо Донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар маркази майдон қадам мезананд. Кафедраи ҳарбии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон аз рӯи 3 ихтисос командирони взводи тӯпчиёнро тайёр менамояд. Донишҷӯён Дар давоми 2 соли таҳсил дар ин кафедраи ҳарбӣ ба ҳайси командирони взводи артиллерияи реактивӣ, батареяи минаандоз ва взводи артиллерияи дивизионӣ омода карда мешаванд ва баъди хатми кафедраи мазкур тибқи талаботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ба муддати 1 сол ба хизмати ҳарбӣ ҷалб мегарданд. Айни ҳол дар кафедраи ҳарбӣ наздики 4000 нафар донишҷӯён таҳсил менамоянд, ки дар даврони истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон онро аллакай 17000 нафар хатм намуданд. Дар ҳоли ҳозир аксари хатмкунандагони кафедраи ҳарбии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар ҳамаи сохторҳои қудратии мамлакат кору фаъолияти назаррас доранд. Тоҷикистон дили ман, набзи дилу ҷони манӣ. Тоҷикистон дили ман, ҳастию имони манӣ. Фахрам аз кӯҳу даман, сарвати нотакрорат. Ҳар қадам манзараву боғу гулистони манӣ. Тоҷикистон қалби ман, дунёи ман, ҷони манӣ. Тоҷикистон ҳастию виҷдону имони манӣ. Тоҷикистон маскани насли нави ояндасоз. Тоҷикистон рушди фарҳанги ниёгони манӣ. Инак донишандӯзони кафедраи ҳарбии Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон дар ҳамоҳангӣ бо Донишгоҳи славянии Тоҷикистон вориди майдон шуданд. Фаъолияти кафедраи ҳарбии Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ҳанӯз аз соли 1965 манша гирифта. Дар он аз рӯи 2 ихтисоси низомӣ, аз ҷумла командирони взводи савораи тирандоз дар мошинҳои ҷангии пиёданизом ва муовини командирони рота оид ба аслиҳа ва техникаи ҳарбӣ омода карда мешаванд. Айни ҳол дар кафедраи ҳарбии Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон 4000 нафар донишҷӯ дар 4 цикл таҳсил менамоянд ва аз давраи таъсисёбӣ онро аллакай 38000 нафар донишҷӯ хатм намудааст. Умуман дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 8 кафедраи ҳарбӣ дар назди муассисаҳои таҳсилоти олии касбии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамоянд ва дар онҳо аз роҳи 11 ихтисоси ба қайдгирии ҳарбӣ 28700 нафар донишҷӯён таҳсили улуми низомӣ менамоянд. Бо таҳкими истиқлоли давлатӣ имрӯз пойгоҳҳои моддию техникии тамоми кафедраи ҳарбии муассисаҳои таҳсилоти олии касбии давлатӣ бо синфхонаҳои муҷаҳҳази дарсӣ, майдончаҳои сафороию хадамзанӣ, шаҳрчаҳои тактикиву тирандозӣ, муҳандисӣ сапёрӣ ва бо дигар шароитҳои муосири омӯзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, барномаҳои таълимии донишҷӯён сари вақт дар сатҳи зарурӣ ва тибқи талаботи меъёрҳои ҳозиразамони ҳарбӣ ташкилу ба роҳ монда мешаванд. Тоҷикистон ахтари рахшандаи асри навин. Тоҷикистон ту сафобахшандаи рӯи замин. Тоҷикистон ваҳдататро лоиқи 100 офарин. Тоҷикистон тоҷиконро тоҷи дунёро нигин. Ҳоло дар майдон ҳайати захираҳои сафарбарӣ қадам мезананд. Қувваҳои эҳтиётӣ ё худ захираҳои сафарбариро асосан шаҳрвандоне ташкил медиҳанд, ки дар қайди комиссариятҳои ҳарбии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо қарор доранд ва дар сурати таҳдиди хатар ба давлат онҳо бо техникаҳои хоҷагии халқ, қувваву воситаҳои моддӣ техникӣ ва дигар лавозимоте ки барои сафарбарӣ заруранд даъват карда мешаванд. Дар сурати ҳуҷуми ногаҳонӣ ва ё таҳдиди хатар ба давлат дар ҳама гарнизонҳои ҷумҳурӣ ва ҳар як шаҳру ноҳияҳои мамлакат ситоди минтақаи мудофиаи ҳудудӣ ташкил карда мешавад ва захираҳои сафарбарӣ вазифадор мегарданд, ки то расидани қувваҳои асосии мудофиавӣ бар зидди ҳамлаи душман истодагарӣ намоянд. Илова бар ин, аз ҳисоби ҳайати захираҳои сафарбарӣ взвод, ротаҳо ва батальонҳо таъсис дода мешаванд ва мувофиқ ба ихтисосҳои ҳарбӣ онҳо барои тақвият додани нерӯҳои ҷангӣ ба ҳайати қувваҳои мусаллаҳ сафарбар мегарданд. Дар давоми соли равон зимни ташкили як қатор чорабиниҳои низомӣ вобаста ба омӯзиши захираҳои сафарбарӣ даҳҳо ҳазор нафар шаҳрвандони ихтиёрӣ ба комиссариатҳои ҳарбии маҳалли зист ҳозир шуда омодагии хешро барои ҳимояи марзу буми давлати соҳибистиқлоламон баён доштанд. Кунун дар майдон афсарони дастгоҳи марказии Вазорати мудофиа ва ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ қадам мезананд. Албатта, афсарон дар ҳар давру замон маҳаки асосии ҳама гуна артишро ташкил медиҳанд. Дар ҳоли ҳозир фоизи зиёди афсарони Вазорати мудофиаи Тоҷикистон дорои маълумоти олии ҳарбӣ буда, ҳайати роҳбарикунандаи ин мақомоти баландпояи қудратӣ дар самти пуррагардонӣ ва таъмини сафҳои дигар сохторҳои қудратии мамлакат бо афсарони касбӣ саҳми арзанда дорад. Инак афсарону донишҷӯёни донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа ба майдон ворид шуданд. Донишкадаи ҳарбӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ соли 2002 дар заминаи коллеҷи олии ҳарбии Тоҷикистон, ки аз соли 1993 амал мекард, таъсис ёфтааст. Масоили вобаста ба таъмини шароитҳои ҳамаҷонибаи ин муассисаи олии таълимии ҳарбӣ доимо дар партави таваҷҷӯҳи пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, зеро бори гарони омодасозии афсарони касбӣ ё худ кадрҳои миллӣ барои артиши ҷавони Тоҷикистон бар дӯши ин донишкада вогузор аст. Айни ҳол дар донишкадаи ҳарбӣ аз рӯи 18 ихтисоси низомӣ афсарони касбӣ омода карда мешаванд. Ҳоло ба майдон афсарони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуданд. Ин мақомот аз рӯзҳои аввали ташкилёбӣ дар тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ дар самти амалисозии сиёсати давлатӣ вобаста ба амнияти иқтисодии кишвар саҳми назаррас доранд. Ҳоло дар майдон кормандони хадамоти иҷрои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қадам мезананд. Иҷрочиёни хадамоти мазкур дар муддати фаъолияти худ баҳри татбиқи сиёсати давлатӣ дар самти рушди истеҳсоли иҷро, ҳимоя ва барқарор намудани ҳуқуқи поймолгардидаи мақомоти давлатӣ, шаҳрвандону шахсони воқеӣ ва ҷомеа корҳои зиёду назаррасеро анҷом медиҳанд. Кунун дар майдон кормандони мақомоти андози назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қадам мезананд. Ҳайати кормандони мақомоти андози кишвар таи 30 соли даврони истиқлоли давлатӣ аз ҳар ҷониб рушду нумӯ карда, он ба яке аз ниҳодҳои бонуфузи мамлакат табдил ёфтааст ва дар ҳамаи самтҳои фаъолияти соҳавӣ корҳои назаррасро анҷом медиҳад. Дар маркази майдон афсарону сарбозони бригадаи посбоникунандаи сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноии Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қадам мезананд. Ҳайати шахсии ин бригада вазифаҳои бисёр муҳим ва масъулиятнокро иҷро намуда, ҳифз ва посбонии ҳама муассисаҳои ислоҳии ин сарраёсат бар дӯши онҳо вогузор аст. Кунун афсарони агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази майдон қадам мезананд. Ҷаҳду талошҳои ин агентӣ баҳри амалӣ намудани сиёсати давлатӣ дар самти назорат, мубориза ва муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор Пешгирӣ намудани нашъамандӣ ва ҳамоҳангсозии фаъолияти ташкилотҳои ҷамъиятиву созмонҳои байналмилалӣ бисёр назаррас мебошад. Дар маркази майдон кормандони прокуратураи генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳайати ду даста қадам мезананд. Фаъолияти ин мақомот аз назорати иҷрои қонунҳо, таъмини волояти қонун, таҳкими қонуният, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, инчунин манфиатҳои давлат ва ҷомеа иборат буда, дар мамлакат фазои ягонаи ҳуқуқиро фароҳам меоваранд. Дар маркази майдон кормандони дастгоҳи марказии хадамоти гумрукӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон қадам мезананд. Ҳайати шахсии ин хадамот дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ фаъолияти пурсамар дошта, вобаста ба вазифаву ӯҳдадориҳои соҳавӣ корҳои бисёр назаррасро амалӣ менамоянд ва дар мубориза алайҳи қочоқи ҳама гуна молу маҳсулоти ғайриқонунӣ ба Тоҷикистон нақши калидӣ мебозанд. Дар маркази майдон хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ қадам мезананд. Дар ин паради ҳарбӣ ҳайати шахсии ин ҷузъи таркибии қувваҳои мусаллаҳро хизматчиёни ҳарбии ин ниҳоди қудратӣ, устодону донишҷӯёни донишкадаи олии сарҳадӣ ва афсарону сарбозони қисму воҳидҳои низомии он ташкил медиданд. Мутахассисони соҳавӣ ё худ афсарони касбӣ барои пуррагардонии ҷузъу таомҳои қушунҳои сарҳадӣ асосан дар донишкадаи олии сарҳадии мамлакат ва берун аз кишвар омода карда мешаванд. Илова бар ин, дар тобеати ин шохаи қувваҳои мусаллаҳ мактаби прапорщикӣ ва марказҳои таълимӣ низ амал мекунанд, ки аз ҳисоби сарбозон мутахассисони хурди низомии сарҳадӣ омода мегарданд. Ба масоили таҳкиму тақвият бахшидани қудрату тавоноӣ ба ташкили кору фаъолияти қушунҳои сарҳадӣ аз ҷониби пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон ғамхории зиёд зоҳир карда мешавад. Дар айни замон ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ бо масъулияти баланд аз ватану ватандорӣ қодиранд марзҳои давлатии Тоҷикистони маҳбубро пурра назорат ва муҳофизат намоянд. Ҳар касе аз дӯстӣ меҳмони халқи мо шавад, дӯстию ростиро зин чаман ҷӯё шавад. Дӯстонро ҷо ҳамеша дидаю дилҳо шавад. Қадри ӯ дар назди халқам боз ҳам боло шавад. Посбони сарҳадӣ гулдаста тақдимаш кунад, дастагул бо дӯстӣ пайваста тақдимаш кунад. Ҳар касе бо чашми бад созад ба сӯи мо назар, ё ки хоҳад заррае орад ба мулки мо зарар, мешавад аз дасти сарҳадбони мо беболу пар. Қасди ҳар як фитнаҷӯро мекунад зеру забар, чунки ин ҷо посубон тоҷикписар истодааст, ҷони худро карда дар сарҳад сипар истодааст. Инак афсарону сарбозони қаровули фахрии полки таъминотӣ ва идоракунии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ ба маркази майдони баргузории чорабинӣ ворид шуданд ки онҳо дар тан бо сару либосҳои низомӣ ки нишона ё худ таҷассумгари се навъҳои қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, гузашти низомӣ доир менамоянд. Боз ҳам шукронаи яздону мардони асил баҳри сулҳи пойбарҷо қаҳрамонӣ кардаанд, гардани наумедии садсоларо бишкастаанд, баҳри хоки поки кишвар ҷонфишонӣ кардаанд. Оркестри ҳарбии муттаҳида иборат аз 200 нафаранд. Имрӯз дар ин парад аз ҷониби ҳайати шахсии оркестри ҳарбӣ маҷмӯи созҳои нафасии бастакорони шинохтаи тоҷик Зокирҷон Нишонов, Фозил Солиев, Шодмон Пулодӣ, Рустам Содиқов ва дигар ки дар даврони истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба оҳанг дароварда шуданд, зимни гузашти низомӣ садо доданд. Ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказҳои маъмурии тамоми вилоятҳо ва ҳар як шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ бо ҷалби қисму воҳидҳои низомии қувваҳои мусаллаҳ, ҷузъу томҳои сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар ва ҳайати захираҳои сафарбарӣ парадҳои ҳарбӣ доир шуданд ки шумораи иштирокчиёни онро маҷмӯан зиёда аз 162 000 нафар ташкил медиҳанд.